Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин боз як қарори навро оиди муҳоҷирон ба имзо расонд. Акнун пулиси Россия метавонад аз 5 март муҳоҷиронро бидуни ордер тафтиш кунад. раиси Владимирский област Александр Гусев гуфт: мо ба муҳоҷирон эҳтиёҷ дорем ва онҳо рӯз то рӯз кам шуда истодаанд. аз моҳи январи соли 2025 барои гирифтани симкортҳо хусусан бар муҳоҷирони меҳнатӣ боз ҳам душвортар мешавад. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин навора дида истодаед, аз шумо хоҳиш барои дигарро ҳам дидан дар видео лайк монед ва хабарро то охир хуб гӯш кунед. аз моҳи март соли 2025 русия қоидаҳои навъи назоратии муҳоҷирон эътибор пайдо мекунад. пулис ҳақ дорад бидуни ордер вориди биноҳои истиқоматӣ шаванд, ки дар он шаҳрвандони хориҷие ки бояд депортатсия шаванд ҷойгир шаванд ва онҳо метавонанд ки бе иҷозатномаи суд шуморо депор кунад, хоҳ дар роҳ бошед, хоҳ дар кӯчаҳо, хоҳ дар кор ва хоҳ дар хонаи истиқоматии хеш. кормандони интизомӣ ҳамчун метавонанд маълумот дар бораи суратҳисобҳои бонкии шумо, хусусан барои муҳоҷирон дархост кунанд ва аз фанновариҳои пайгирӣ аз ҷумла телефонҳои мобилӣ ва системаҳои шинохти чеҳра истифода кунанд. раиси Владимирский област Александр Гусев дар як баромади худ гуфт: мо ба муҳоҷирон эҳтиёҷ дорем. на танҳо мо, балки Русия ба муҳоҷирон эҳтиёҷ дорад. чаро онҳоро ин қадар азоб дода истодаем? хуб мешавад онҳо бояд дар ин ҷо кору фаъолият дошта бошанд, то бар мушкилии мо осон шавад ва ба ҷои зиёд шудани онҳо рӯз то рӯз онҳо кам шуда истодаанд. шаҳрвандони хориҷие ки бидуни раводид меоянд метавонанд дар давоми 180 рӯз на бештар аз 90 рӯз дар Федератсияи Русия бимонанд. барои вайронкуниҳои чораҳои пурзури назорат ва маҳдуд кардани ҳуқуқҳо пешбинӣ карда шудаанд ва аз соли 2025 барои гирифтани симкортҳои мобилӣ хусусан бар муҳоҷирони Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон боз ҳам душвор шуда истодааст. онҳо дигар наметавонанд мисли пештара дар як моҳ 10 бор 20 бор симкортҳои худро иваз кунанд. фақат танҳо бо як симкорт ё ин ки 2 симкорт ва ҳаминам бошад бо тариқи шиносномаи худ гирифта мешавад. то ягон гапу чапе шавад, метавонанд ки онҳо бо тариқи телефонӣ низ суҳбатҳои шуморо гӯш кунад ва шуморо аз он ҷо хориҷ кунанд. дӯстони азиз, ҳар кадоме аз шумо дар Федератсияи Русия ҳастед, ба қонунҳо итоат кунед, ҳуҷҷат кунед. ҳеҷ кас шуморо чизе намегӯяд. ин мо ҳастем ки нелегалӣ мегардем. баъдан забонамон дароз асту мегӯем ки ин қадар азоб медиҳад. агар ҳуҷҷат дошта бошед, минбаъд ҳеҷ коре карда наметавонанд.